ҳамдиёран азиз 9 августи соли 2024 мебошад. ҳамҷо мошини ман 100-200 метр пиёда омадам, пир шидаме, дигар омода намешавад. Ман ба шумо нишон медиҳам ниҳоли такпайванди гелос бо номи VSL2-ро ки аз хориҷи кишвар мо вориди ҳамин Тоҷикистон карда шинондем. 2 сола шуд. чени қалам буд вақте овардем, ҳар як донаша 10 сум харидем. Нимаш гирифт, нимаш нагирифт. ин ба монанди олуча аст, олуча нест. ин олуча нест, ин номаш VSL2. ҳозир ман аз ин қаламча гирифта истодам то ин ки қаламчаҳоро решадор кунам. бо роҳи решадоркуниаш ҳаст, ман ҳама корро таҷриба мекунам ва ба шумо нишон медиҳам. инам якум маротиба аст ки ҳаминро ман решадор кунам, ҳамин вақту соат. ман VSL2 ҷои таваллудаш Крим чие гуфтан намедонам, Крими Россия гӯем, Крими ҷугуҷо гӯем. дар Крим истеҳсол шудааст, пайдо шудааст дар институт ва барои гелос ниҳоят ва ниҳоят такпайванди хуб мебошад. она онҷаам гирифтам ва мо инро акун худо хоҳад дар Тоҷикистон агар ки ман ҳамин роҳи зиёдкунӣ инро ёд гирам, дар соҳаи гелоспарварӣ дар Тоҷикистон навигарӣ мекунам. ман навигарӣ чӣ хел мекунам? гелосое ки ҳозир ҳаст 5-6 чанд калон мешунанд, гелосое калон мешавад, ин хел намешавад. ин гелос мешавад мешинонем 2/4 ё ки 1/80/4 ва ин гелосҳо қадашон мешаванд 3 метр, паҳмияшон мешавад 2 метр ва бисёр хушсифати калон ҳаҷм гелос мебандад. ба беоби пуртоқат аст. мана тасдиқ мекунам ба шумо, ягон об ҳамисол ягон бор об хӯрдами? ягон бор об нахӯрдааст ва кабутиашро бинед чӣ хел кабут аст. ин додара ки бо Фаридун аз худи хориҷа овард бо мақсади он ки дар Тоҷикистон мо оиди гелоспарварӣ як чӣ гӯям табадлуте ба вуҷуд биёрем. ва ин такпайванди VSL2 хусусиятҳои беҳтарин дорад. гелосҳои мо хушк мешаванд ку ҳар сол дар як боғ 10-20 хушк мешавад. ин хушк намешавад. ин беобиро тоқат мекунад, серобиро низ тоқат мекунад. ҳамин хел хусусияти нағз дорад ки маҳз барои гелос парваридан ин бароварда шудааст. таҷрибавӣ баровардаан аз Крим. мана мо ҳозир дарзаҳо карда, дарзара калон кун бачаҷон, дарзаҳо карда мебарем шаҳри Душанбе. ана вай месозем, чӣ мегӯд, парникча, теплица рӯи заминда. ман ҳоли теплица надорам. теплица ки кардам, худо хоҳад боз кори мо авҷтар мегирад ва инҳоро ман решадор кунам. агар ёд гирам, калимаи агар аст, худо хоҳад ёд гирам, бениҳоят зур мешавад. ҳамдиёрони азиз, дуогӯ бошед ки мо ҳамин корро кунему, кори мо барор гирад ва боз натиҷаи решакунонии ин такпайманро ман ба шумо нишон медиҳам. ҳозир гурӯҳи зудамали мо бурида дарза баста мебарем ва баъд чӣ хел мо инро дар парник решадор мекунем, ба шумо нишон медиҳам натиҷаашро ва корашро. ҳамдиёрони азиз, агар ба шумо маъқул бошад, ягон гап нависед. мегӯям ба шумо ки ин агар мо инро худо хоҳад зиёд кунем, дар гелоспарварии Тоҷикистон як революсия мешавад, як дигаргунӣ мо ба миён меорем.